Ассалому алайкум, бародари азиз, хуш омадед ба канали мо Ибн Сино. Вақте ки худат ҳамин видеоро мебинӣ, бедору дар ҳамин видео подписатсия кун ва видеое ки дар канал гузошта шуданд тамошошон кун, ба худат як маълумоти пурратар бигир. Бародари азиз, бозам як салом. имрӯза мавзӯи мо дар бораи пайдошавии бемории санги гурда. шумо бародари азиз савол метинед ки акаҷон барои аз чӣ санги гурда пайдо мешавад. Ман ба шумо ин хел ҷавоб медиҳам. Бародари азиз, бемории санги гурда пайдоиш аз ҳамон аст ки мо вақте ки дар Федератсияи Россия ё ки дар Тоҷикистон ё ки умуман дар ҷое ки бошем набошем зиндагӣ мекунем ва об менӯшем. Аммо оби нӯшидагии мо аҳамият намедиҳем ки вай чӣ хеле об аст. Сразу дар вақте ки ташна мешавем, сразу ҳамин оби хунука бизан, ҳам хеле мегӯем оби хунука бизан. Бо баъзе бародаро мегӯям ки ака ман ҳамин чӣ хеле оби хунукам мехӯрам, ҳамин созу ништиягам ман хеле бародар, то оби хунукам мехӯрӣ, аҳамият намедиҳӣ. Ҳо, гапи дуруст. Вай баъд 1 сол 2 сол вай ягон осложнение дар ягон ҷо метавад. Дар ягон ҷо ки натавад дар ҳамин гурдат метавад. Барои чӣ? Барое ки ҳамн оба ту аҳамият надорӣ, ё ки мисол ҳамун об аз чӣ дорад дар таркибаш. Мо хай чашми мо қобилияти ранги микроскопаро надорад ки мисол мо бинем дар об чӣ аст. Лекин гуфта монам ки мисол дар ин магазинҳои мефурӯшанд барои филтратсия кардани об, ранги тефал бихаран, ҳамун жилет накунад 500 рубл 600 рубл жилет накунад, бихел бирад навая бихар барои беморӣ, барои саломатӣ. Вақте ки мо ҳамин корро намекунем, баъд пага рӯз ки рафта касал мешавем, пеши духтур медавем. Ҳар як табиби ҳар як шахс ҳамун худаше бародар. Ин чунин ки шумо дидааст бародаро муддати як 9 моҳ 10 моҳ мешавад ки ман истифода мебарам. Аллакай нигоҳ кунем ки дар ҳамин чойник чӣ хел санг пайдо шудагиае. Ина нигоҳ кунед, ин ҳамин сангҳо пайдо шудагианд. Шумо худтон хулоса бароред ки ака дар гурда вақте ки ин санг меғалта, майда ҷамъ мешавад дар ҳамун гурда. Ҳамон обое ки менӯшем майда ҷамъ мешавад. Шумо представед кунед ки гурда худаш як гӯшти лаҳмае, парихематозния мегӯянд ба медисина, гӯшти лаҳмае. Вақте ки ҳамин сангҳо пайдо мешаванд бародаро, ҳамин чашкав лаханкав, баъд ҳамин чизҳоро маҳкам мекунанд. Ин ҳамин як миқдори ҳамин майдаҳакаш ҳамун чиро маҳкам мекунанд. Баъд майда бемориҳои фишорбаландӣ, давлени пасту баланд мешавад. Баъд духтур меравӣ узӣ мекунӣ, мегӯянд ки аз ҳисоби гурдата ин давлени баланд шуда. Баром қарам мегӯям бародаро ки шумо пешгирӣ метавонед карда, ҳамин обое ки менӯшед барои пешгирии бемории санги гурда, ҳамон оботонро филтратсия кунед, баъд бинӯшед. Хай боз ҳам чӣ саволе ки бошад дар ҳамон комментария менависӣ, ман иншоалло ҷавобшо мегардонам. Ва ин видеоро бародаро ба ҳама бародарон равон кунед. Теъдоди подписчикои мо хеле кам аст. 131 одам, хай одамое ки маро мешиносанд. Раҳмат ки бародаро видеои моро тамошо мекунед. Ва гуфтанӣ ҳастам ки ба бародарои худ равон кунед, чунки моро теъдодмон бараса ба ҳама 1000-2000 подписчик. Ва як чизи дигар ногуфта намонад ки мо бисёр дар ҳамин ютуб медонем тамошо кунем видеоҳои конкурси видеои конкурсро тамошо накунед. Ина бидоред дар бораи худат як маълумот бигиред. Дар бораи ҳар як бемории ман иншоалло ки кӯшиш мекунам дар рӯзҳои шанбе якшанбе видео дар ютуб скидывать мекунам. Дар бораи оператсия бошад, дар бораи ягон беморӣ бошад, иншоалло ки ба тариқи слайд ман кӯшиш мекунам дар ҳамин ютуб пардон шумо битавонед тамошо кунед.
бародару азиз. Ин канал канали Ибни Сино буд. Иншоалло мемонад то вақте ки мо ҳастем. хуб, саломат бошед бародару азиз. Худо нигаҳбонтон бошад ва ҳеҷ гоҳ дардро набинед.